Здравствуйте. Бачай, кашачкора бичихи кодян. Амма перемешина ба худо. Ира как ҷош сар мекунӣ намедонӣ. Дидем? Ё омахта шуда накмами. Амма расос кардам мондум ира биден чико кадян. Ой, ба худо. Хайди хтараку акмада барори кор. Кадоме кор мекунад шумодан барори кор. До ҳамаи мора дар паноҳаш нигаҳ дора. Ай нохушиҳо, ай балоҳои охири замон. Дирӯз видеоро тамошо кардем. Тоҷикистонда сахт замин ларза шуда, дидем? Зиқ шудем ба худо. Ай худо, пира мегем чико мекунем дига. Ай худо, ҳеҷ кас зур нест. Нахоҳам ҳамин қасос кунем ира бидем. Ин магазин як визита ё як ҳафтада як бор мебиёй. Барои инам хеле мешава. Мистер Мискулда, скидка рафтеста. Некий ценнику непонятно инҷа. Айҷа мегири мере пеши касада дига ценникай. Айнара бинем да инҷа чӣ хеле рӯз қимат шудай. Хай тамошо бино. Ман кора сар кардам мекунам. Я дальше навор мекунам. Наҳози чхелай. Бо дальше нишон метсем ки чӣ кардам. Надахтаро. Ровно 1 соат зиёд рафтам инҷа. 1 соат 19 минут. Май намёра мондам. Бо ҳамақа коробкаи дига ма бурдим партохтам. Наи ҷиб кардам. Насиб дафъи дига мебиём бо ҳам хелай. Борои конкурентам мондам. Чтобы бад вақти монданда ёра сократить накунам. Рабочикошон нестай, кургарошон ама уволиться кардиан, барои ҳамин одам надорам. Палетошон бинен ҳамиха истодай. Кадоми подработка мехоҳам, марҳамат на Дикси. Яганова 18. Яганова 18 улица, а некий Дикси Заречная 18 нишон метада приложение. Второй фауга Дикси да арзон 10 метра, 84 рубль, нормально. Бад бумага для выпечка 65 рубль. Всего 8 сантиметров, 8 метров, нормально. Дина максимально гриф моя шана. Теперь кончикой новинка бромада Дикси да. 35 рублей. Надо второй. Рӯз душанбе мегум тижоли дена, ягон кас бовар намекунад. Набинем. Мен духтаро перекрёстка рамшидам. Где-то 40 минут рафт. Зибо дута бар магазин дорум, ята Дикси, ята Магнит. Ва ёра мекунам, ба дальше сеи мерам. Ненавижу амусеима, бовар кунам, хона мехӯрам, зур мебиям ҷо рафтам. Зиёра мебарам, склада мепартам, дальше мерам. Ина бидем барои пасхашон чӣ хел упаковкакои хушрӯ мекунам. Чӣ хеле худмон барои наврӯзӣ мекунем ку. Ҳамёрам ҳам хеле мекунам. Аҷоиб. Чикоша скидка шидай. Да, то скидка рафтаста.
даракҳои нама магазини перекрёсткама тамом кардам, маҳкам кардам, биромадам. Иҷада як модари азиз ки фақат суханҳои нағз менависа, навистиян ки короче чиба очатон да Челябинска хитон да иҷаен. Модари азиз хидам Челябински да хештаворо ҳамуҷадан. Акам, апам, хоҳа, ой, додарам, очам ҳамашон ҳамуҷадан. Хидмам Челябински омада будам. Ну, к сожалению, ой мардаки мо розӣ нашид дар уҷа беста. Муҷа мо документумо накардем, ирам гуфтем биё ҳамуҷа бисупор, нахост. Мутаассифона ман хестам Москва омадам. Очама душанбе гисел кардему, хидам Москва гирехтам омадам. Расти гапичка розӣ набуд ман омаданда. Барои ҳамин ҳози дар Москва қарор дорам. Чанд бор шиточа мега буфурӯш ҳамара биё ҳамиҷа пеши худ монда. Охи бовар кунен тамошобино ака ман наметонам ку мисол иқа чизе ма дар иҷа харидам, иқа навигарие кардам, ҳамаи ҳамира бо партам бо айсар бирам дар Челябински бихарам. Бовар кунен монда шидагиям. Ҳамин зиндагида фақат харидам, дар ҳар ҷо мондагиям. Мехарам, иҷада мепартам, уҷада мепартам. Барои ҳамин монда шидам. Икарал гуфтам оча не, ман дига намерам, ман местам амиҷа. Иншоллоҳи раҳмон кӯшиш мекунам соҳиби ҳамаи чӣ мешам амиҷада. Хай худо ба шукр шидестай, чунки ҳаракат кардестам. Бо хай дальше бо мебинем ки чӣ гап мешава. Меган ку шайтон ноумедай, банда ҳама вақт ба умедай. Як рӯз не як рӯз мебинӣ ки дар тарафи морам тӯй мешава. Так что ноумед нашавен ҳеҷ вақт. Ҳамаш мешава. Ҳамаи чизи дунёра ёфт мешава беғарз ай саломатӣ. Так что якум ҷода фақат саломатитон амонена хоҳаро, апоҳо. Барои ҳамин зиндагида бисёр пастию баландиёра дидем, мушкилиёра дидем. Рости гап камтар саломатиро май даст додагием. ҳози не ҳози дига пашолам намебара. Бовар кунен ҳози ягон чизи дунё дига дар назарам наметова. Беғарз ай фарзандомо, модари азизамо. Бовар кунен ҳаваё бошанд, ма да ҳамаи чи ҳастай хиёл мекунам. Ма да инами қаш басай. ҳамин ҳаёда як чира бифаҳмен духтаро. Ай ҳама одамои наздикон. ҳамин ман да главни саломатии очам, саломатии фарзандо якум ҷора мегирад аз зиндагӣ. Главни ҳаваё соз бошанд. Дига ягон чи гуфти урусо не волнует. Барои чӣ ки ҳамаша дидам биромадам. ҳамин одам ҳамиқа азоб мекашидай, ҳамуқа ба қувват мешидай. ман ҳамун одамошам. Ягон чизи дунё наметарсам. Беғарз ай худованди меҳрибон ман ягон чӣ наметарсам. Фақат ба худо такя мекунам. ҳеҷ вақт ай худо ноумед намешам. Чунки ҳамаш дар дасти худшай. ҳамаша худаш мекуна. Бифораш мисол одама ба давлат мекуна, бифораш фақир мекуна. ин ҳама мисол дар дасти Парвардигорай. Агар то саҳар ина шав рӯз бизани то саҳараку худованд ки розӣ набошаку ҳечи намешӣ. бовар кунен. ин мисол худованд як назар мекуна ку ин ҳама мушкилиё бо пайси сар мешава.
нигоҳ мекунад ки кани ҳамби бандаи ма чанд қа сабр мекунад, чанд қа тоқат мекунад. бо и як назар мекунад, ин мушкилиёро ҳамаро паси сар мекунӣ, мегӣ ки на худованд марам дод. барои чӣ мегам ба худододагон ситез накунед ки ба онҳо худо додааст. барои ҳамин ҳама вақт ҳаракат кунӣ, иншоаллоҳи раҳмон мешава ҳамаш. духтаро ма пятёрочка омадам. магазини пятёрочка ма уже шашум магазинай. Здравствуйте. иншоаллоҳи раҳмон инҷа работ мекунам. 3-4 магазин дига мекунам, мерам. духтаро перекрёст кардам, скидка рафтаистай. ина ман шумо ба мегум кадоме ки да тарафҳои мисол балашха наздика, любой мисол улица Москва, Люберец, Митиши, ки ҷое короче перекрёстка дошта боша, бидроин айнои тай анами аҷоибай. Аквапудра приятные бушки. Скидка шидай 400 сум. иш 349 рубл шидагай. ами аймай аст гуфтан хай короче. нами учёнико кадоме ки перекрёстка будроя аҳамият бися скидка шидагай бигирем духтаро. ҳар кадоме по возможност бактерияра мекушада. Здравствуйте. ина бинем барои пасха ҳамаи намиё пипочка барои пасха скоро тамом мешавад. ёра барои праздникшон скидка рафтаиста ҳамаи чи дар духтаро. ина ман последний магазин ма кардам, мерам бачамаи сайзи мегирам, дома мерам. имрӯз рӯзи сахт монда шудем. рӯзи душанбе обычно рӯзи тяжёлый денай. инам хайхтаро тамошобино бинен, ман айкор омадам. уже ужини мо тайёрай. модарҷони мара бинен ки ужинда чӣ тайёр кардай. дастакот дарда набина учаҷони ма. ҳама вақт дар болои сари мо нигаҳбонат боша. ҳамаи модарора худо дар болои саршон нигаҳбон боша, дар болои сари фарзандошон. пилимен тайёр кадай, бо дар болои пилименаш зерба кадай. оҳ модарҷон, чӣ гуна меҳрубонӣ нисбати фарзанд. бо салат кардай. ҳамаи шумо медонед ки рӯзи душанбе тяжёлый денай. бовар кунед, ҳамаи магазинҳо выкладка доштанд, даже обед дар хотирам наомад. омадам, авқотакам тайёр. ҳамаи шумо шоҳид будем ки ман чӣ хел меомадам айкор худам авқот тайёр мекардам. даже рӯзое мешид ки шомда дер мешид, уже авқотум дертарак тайёр мешид. мисол рӯзара мекушодем, ждат мекардем ки кай авқот тайёр мешавад. модари азиз, ҳама вақт худованд дар болои сари мо шуморо нигаҳбон боша. духтарако обязательно лайк монем, комментария нависем барои модарҷоно ки иқа стараться мекунам барои фарзандо. марҳамат кадоме наздикида боша, даъват мекунем як пиёла чой да. хӯроки модар беҳад бамазза, бовар кунед.